бародарони азиз, агар шумо аз Россия ба Тоҷикистон ё аз Тоҷикистон ба Россия сафар дошта бошед, шумо метавонед ба рақамҳои зерин дар WhatsApp, Viber ва Imo муроҷиат намоед ва билети худро бо тариқи онлайн дастрас намоед. Агар ҳуҷҷатҳоятон ягон мушкилие дошта бошад, боз ба шумо кӯмак мерасонанд ки мушкилиҳои худро ҳал намоед. Барои билет харидан дигар ба шумо боис намеояд ки ба авиакасса рафта билет харид, чунки бародари мо ҳам дар Москва ва ҳам дар Душанбе авиакасса дорад ва ба рақамҳои зерин муроҷиат намояд ва билети худро дастрас намояд, чунки инсони боваринок аст ва дар бозори мазкур 13 сол боз кор мекунад. Ассалому алейкум бинандагони азиз. Хуш омадед ба канали Rap Portal. Ин барномаи Rap News. Чӣ ту шуда барномаи мо аз Барон Неву аз дигар кас сар мешавад. барномаи имрӯзаи мо аз Айзик сар шуд. Айзик баъди хело вақти хомӯшӣ ахир сири дилша ва дарди дилша ба як трекчаи нав бировард. Марҳамат, гӯш кунед. Ki tışaviloyi vay manzil dodum ki badışma buguy davay masoato Меган ку саросима нашав, чашм накун. Чашм кардам. Барона трекш да чего зур омадай ки даже до России машҳур шидай. Конечно, ба мора и ай як ҷиҳат фахрай, ва лекин дальше ҳамин тавр метавонад кардан. Счопада хизмат, хизмати ватана карда ховай, ва лекин шогирдошна инҷа тинҷӣ намемонанд ҳеҷ кара. Ба наздикӣ Street Stars Buster ни за что не угадаете бо ки батл дорад. Бо Омонҷанс. Ба шумо қувват хоҳонам. 27 феврал соати 15:00 даромад ҳамагӣ 10 сомон. Ба 84, как всегда, трекҳои качественный худша баҳри мухлисош пешниҳод кард. Марҳамат, ин трекша гӯш кунед. Шаби танҳо, шаби торик, мондум бебоне, бе суроғаи аниқ. И қаваи ку просмотр гуфта хто накушен. Эмиби як трек хондай, яъне 6-7 мисра. Так ҷой мега ки иқа лайку просмотр гуфта намрен. Инама буги ҷамка лайки на ира меган хайп ты ситораи бачи нагу просмотр мада. Дазл як треки хонд ки на самом деле пашми танаи одама мехезонад ва на самом деле агар ки шумо гӯш кунед мумкин ки зиқ шавед. Марҳамат. Модар надорам кира, модар гуфта биёрам. Чото соли 2020 слишком бад навигари бисёр оварда истодааст. Ва боз MB як треки дигар хонд ки дар ӯ трекаш мегӯяд ки и охирон ошиқи треки хондагӣ май. Ахир намурдиву тирам андеграунд меши чӣ баво? Нагу ягончи, мара нагу барои чӣ? Ва охирон темаи хайповии репи Тоҷикистон баромади Лендмастер аз хази авлод. Ва Лендмастер як трек бировард, дар ки ҷо ҳамаи сабабҳояшро нақл кард. Марҳамат, чӣ саволе доштед аз трекаш меёбед? Дайма хайб намехон ты хато минигу сола ага мехостим селфи мекам хати 16 сола. Худтон буфаҳмед оиди ки гап мезанам. Як одаме ҳасте ки ягон барнома бе номи ӯ нагзашт. Абдурозиқ не баронам не. Наёфтен? Конечно, Марио. Ман фикр мекунам ки ин яке аз беҳтарин трекҳо, яъне точнее барои ман и беҳтарин трек ки дар зиндагии Ралик буд. Ралик хафа нашав. Треки модара ту на самом деле аз таҳти дил хонди ва мада на самом деле анами треки ту форид. Хасан қата борасан? Ой Хасан, ахотага борасан? Хасан шикор биромадааст ва ана марҳамат результат.
шонемси бо як духтари хушрӯ фит бироварданд. Рости гап ман намедунам, ман дидаги нестам у духтара, валекин маънои номаш хушрӯ, яъне шонемси бо гузел трек хондан ва аз кора пешкаши мухлисашон мекунанд. Марҳамат, иқрикша гӯш кунед. Манам девона мекунам нигоҳе ки мекунӣ санам биё рафтем хати ма имшаб писандат канам. Асалчаҳо, гапҳо ҳамон гапҳо. Мехоҳед 20 сомон кор кунед, дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва фаҳмед чӣ тавр. Агар шумода дар кор набошад, бигиред дар номерои ман роиш кунед. Асалчаҳо, барномаи имрӯза ҳам ба итмом расид. Хайр, то боздид, ман шуморо ёд мекунам.